ҷанозаи 5 нафар узви як хонаводаи сокини деҳаи кабкарези ноҳияи Файзободро, ки дар Русия бар асари садамаи нақлиётӣ кушта шуданд, наздики зуҳри рӯзи шанбеи 8 декабр ба зодгоҳашон оварданд. маросими ҷанозаи Садбарг Мирзоалиеваи 58 сола, набираҳояш Доро Сарахонзодаи 22 сола, Юнуси 5 сола, Маҳинаи 29 сола ва Умарҷони 10 сола бо ҳузури садҳо нафар аз наздикону ҳамсояҳо дар манзили зисташон баргузор шуд. дар ин мусибатзадо мо кампери очамай, бачаи акамай, бачаи апамай, набираи апамай, духтарчаи апа. наздикони қурбоншудаҳо мегӯянд, садама субҳи барвақти 6 декабр рух додааст. мошини тамғаи ВАЗ 2114 бо ҳомили қурбоншудаҳо, ки як ҷавони 18-солаи рус бесанади ронандагӣ идора мекардааст, ба самти муқобил баромада ва сар ба сар ба як микроавтобуси ёрии таъҷилӣ бархӯрдааст. аз хонаи апам хонаи бародар меҳмонӣ меомадам, хонаи акаи Иноятшон меҳмонӣ меомадам. дар ин садама ронандаи 18-солаи рус низ кушта шудааст. аз мошини лада танҳо яке аз набираҳои дигари марҳум Садбарг Мирзоева, Абубакри 11-сола, бо захмҳои мухталиф ҷон ба саломат бурдааст. Абубакр ва як камтар пош лат хӯрдаю сатрасени мозг бардошта. бале буроварданша, ҳамин саҳар буроварданша, баъд ё омадам. Садбарг Мирзоеваи марҳум 2 моҳ пеш барои хабаргирии фарзандон ва набираҳояш ба шаҳри Краснодари Русия рафта будааст. онҳо ният доштанд 3 рӯз баъд ба Тоҷикистон баргарданд. модаршон буд, хай гӯё зиндаги ҳамеро ҳамра модаршон буд. хай сои нами зиндаги ҳами хоҷагӣ доштанд дига ҳеҷ. наздикони Садбарг Мирзоеваи марҳум мегӯянд, чанд соли пеш як писари донишҷӯяш фавтида буд. дар рӯзи 40-уми фавти фарзандаш шавҳараш низ аз олам чашм пӯшида буд. ҷанозаи ин 5 нафари марҳум баъд аз намози пешин дар гӯристони деҳаи Кабк Рез ба хок супурда шуд.